Serial filmi ҷовидисия сеюм серия. Хай кам уста, товарищ. Ягон давлат дига набуд да Африка мара ҷо кардем. шассе тамом ва салом. Ара, сен Мен напюсун. имсун. Ямҷа Сен мезанан ё ки кимсун? намезанан. Агар бизанан бигем пешак ма бурам ба худо. Намезанан. Не ки ҳофиз бошӣ, ҳофизӣ мекунӣ. Ами халат ма даг ҷомону. Ин ҳами бари ма да бум шайнам ҷада. Ба ма да замин хо мерам. Речишке бисёри бад гап задисти. Даиҷа почара мебардорӣ ба гап Ай мезанӣ. ҳози натарсон, ма гирия мекунам ҳози. Агар задан маку ҳатфичат мекунӣ. Уй ки Тавариш капитан аммо авқотҳои моро овардан байҷа бигирӣ. авқотош чияй? Шавлай, отталлаҳай, шим бринҷай. Баъд гречкай. Хай метонем шинос бишем, номотон чияй? Номи Фарухи Дындык, номи ман Султони Сия, номи най баранги Соз, боша соз. Даврони Ҷиндык. иш шумо ранги одам нестене ки номои одамӣ доштен. Биё сари масъала меоем. Мара дар байнтон шеф монен, ба худо ягон туса намезанам. Ба худо. Гап нест, Биё. ту шеф. Маладес. Acı